салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Ашки Левандовски баъди голи задааш дар тими мунтахаби Полша. Педри фарқ байни Хави ва Энрикеро гуфт. Лапорта бо агенти ситораи Атлетико дар тамос шуд. Барселона ба шикори таланти нави бразилӣ мебарояд. Асенсиоро ба Барса даъват доранд. Ин ва дигар хабарҳои ҷолиби навро имрӯз мо дар навори худ пешкаши шумо менамоем. Аз шумо танҳо лайк ва дар канал обуна шудан аз ма бошад наворҳои ҷолиб пешкаш намудан. Барояд чинед сар мекунем. дӯстон, бозиҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон боз ҳам шадидтар гашта истодааст. Имшаб соати 12 моро ҷолибтарин бозӣ финали бармаҳал миёни мунтахабҳои Испания ва Олмон интизор аст. Агар Испания ин навбат ҳам пирӯз шавад, пас Олмон шанси ба плей-офф баромаданро аз даст хоҳад дод. Ба фикри шумо бозӣ бо кадом ҳисоб хотима меёбад? Аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода бурда пешгӯӣ кунед ва фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Барса ТЖ. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар даври аввали марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон Аргентина ҳангомавор бар мунтахаби Арабистони Саудӣ мағлуб шуд. Ин хабар тӯли чанд рӯз дар сомонаҳои интернетӣ монанди вирус паҳн мешуд ва мухлисони кишвари осиёӣ бо навиштаҷоти кани Месси шӯхию масхараҳо мекарданд. Дирӯз ки Арабистон ва Полша дар даври дуюм бозӣ дошт, пеш аз бозӣ ҳаводорони арабӣ боз ҳамон корро карда ба майдон ворид шуданд, вале ин навбат на ин ки Месси, балки номи Левандовски дар дасти онҳо буд. Хулоса, агар матали тоҷикии худамон ханда ҳамоне мекунад ки охирон механдад ро бинед, айнан ҳамин хел шуд. Полша бо ҳисоби 2-0 пирӯз баромад ва дар он бозӣ Левандовски ҳам гол зад, ҳам ассистро ба номаш навишт. Агар ягон кас дар Қатар бошад, рафта ба он мухлисон гӯяд ки Левандовски дар протоколи бозӣ ҷои голзанҳо ба дарвозаи мунтахабашон қарор дорад. Левандовски дар ин бозӣ аввалин голашро дар чемпионати ҷаҳон ба самар расонид ва баъди он ашки шодӣ резонд. Худ ё оиди инчунин ибрӯзи назар кард. бо гузашти солҳо ман эҳсосотӣ мешавам. Гол задан дар ҷоми ҷаҳон орзуи кӯдакии ман буд. Мо бояд ҳатман дар ин бозӣ ғалаба мекардем. Ташаккур барои дастгирии мухлисон. Мо ҳарчи бештар талош мекунем то аз гурӯҳ бароем. ёдовар мешавем ки дишаб Аргентина муқобили Мексика бо ҳисоби 2-0 пирӯзӣ ба даст овард ва бо Полша дар садри ҷадвали гурӯҳи се қарор доранд. вақтҳои охир сару садоҳои ба Барса гузаштани бозингари Реал Мадрид Асенсио хело ҳам зиёд ба чашм мерасид. Асенсио аз вақти ками бозӣ гирифтанаш дар дастаи шоҳона норӯзӣ буда мехоҳад ҳарчи зудтар дастаашро иваз намояд. Айни ҳол ки худ ё бо тими мунтахаби Испания, ҷое ки аксари футболбозон аз бошгоҳи Барселона ҳастанд, дар ҷоми ҷаҳон баромад дорад ва Педри оиди гузариши Асенсио ба Барселона чунин ибрӯзи назар кард. Сараввал бояд бинем ки шартномаи Асенсио бо Реал Мадрид чӣ мешавад. ҳамин қадршо мегӯям ки ӯ бозингари бомаҳорат аст ва чунин бозингарон бояд дар Барса бозӣ кунанд. Шартномаи кунунии Асенсио бо дастаи шоҳона тобистони ҳамин сол ба охир мерасад ва бояд қайд кунем ки дар сурати муваффақият дар ҷоми ҷаҳон футболбоз метавонад ояндаи худро аллакай дар моҳи январ ҳаллу фасл намояд. Жерар Ромеро, рӯзноманигори машҳури испанӣ, чанд рӯз пеш қайд карда буд ки Барселона агар фишори иқтисодӣ аз Ла Лига набинад, пас ҳатман дар равзанаи трансферии зимистона футболбози навро ба даста ҷалб хоҳад кард. Барои ин даста бояд аз футболбозони нолозим халосӣ ёбад. Рӯзномаи Марка хабар медиҳад ки амлагари португалии Атлетико Мадрид Жоао Феликс мехоҳад тарки даста кунад. Аз ифшои ин хабар президенти Барселона Лапорта зуд бо агенти футболбоз дар тамос шуда хоҳиши ҷалб кардани ӯро дорад. Нархи ин ситораи ҷавони португалӣ тақрибан 50 миллион евро гуфта мешавад ки бо омаданаш метавонад кӯмак расони Левандовски дар хати ҳамла гардад. дар баробари Барса дастаҳои дигари аврупоӣ низ ба монанди Манчестер Юнайтед, Бавария, Челси ва ПСЖ ба шикори Феликс баромадаанд. Ин футболбоз дар 129 бозӣ анҷом додааш дар Атлетико 33 гол зада 18 партофти натиҷаоварро ба номаш қайд кардааст. дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис доданд бо номи Утка Games, ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунад ва дар айни замон беҳтарин канал дар Телеграм дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. барои ҳамин тезтарак ба силкаи дар зери описания буда даромада дар Телеграм ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. Барселона барои ба даст овардани таланти ҷавони Палмейрас Эндрики 16-сола ки Реал Мадрид мехоҳад харидорӣ кунадаш талош дорад. Сармураббии дастаи каталонӣ Хави шахсан бо падару намояндаи футболбоз дар тамос шуда ҳамсуҳбат гаштааст. ман бо падари футболбоз ва худ ё суҳбат кардам. албатта ба онҳо оиди нақшаҳои даста маълумот додам. ба мо бозингари боистеъдод лозим аст. Энрик бошад аз зумраи онҳост.
умедворам ӯ ба барса меояд. Интихоб дар дасти худи ӯст. Эндрик дар дастаи топ-20-солаи Палмейрас ва ҳамчунин дастаи асосӣ бозӣ карда шумораи голҳои ғайриоддӣ дорад. Ӯ дар 169 бозӣ анҷом додааш 165 голро ба самар расонидааст. Чун ӯ ҳоло ба синни 18 солагӣ нарасидааст, бо ягон дастаи аврупоӣ шартномаи пешакӣ ба имзо нарасонидааст. Педри, муҳаррики асосии Барселона ва тими мунтахаби Испания, баъди ғалабаи аввал муқобили Коста-Рика дар ҷоми ҷаҳон интервюи аҷибе дод, ки ба сармураббиҳояш рабт дошт. Чӣ хеле медонед, Энрике қаблан дар Барселона сармураббӣ буд ва бо дастаи каталонӣ дастовардҳои хубе ҳам дошт. Ҳоло бошад хави ин вазифаро ба дошт дораду талош бари хуб кардани вазн дар тимро дорад. Ана бинед, ки Педри фарқ байни онҳоро чӣ гуна шаҳр дод. хави маро дар мавқеи марказ мегузорад, ки ба ман имкони бештари ба ҳамла, ҳамроҳшавию голзанӣ ва ҳамчунин ассист карданро медиҳад. Дар тими мунтахаб бошад ман бештар идораи бозиро дар даст дорам ва туп бештар дар пои ман мешавад. аз гуфтаҳои Педри бармеояд, ки ӯ аз вазъи худ дар ҳарду мавқеъ розӣ аст. мо ба бачаҳои каталонӣ дар бозиҳои баъдиашон барор хоҳонем. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ пайгири мо бошед дӯстон.